ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам, подписчикои канали Саудо ТВ, мардуми ютуб, нафароие ки доимо моро тамошо мекунем ба хотири харид кардани хона, замин ва квартираҳо. имрӯз 8 декабри соли 2025 сол мо навор кардем навори хонаҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ, хонаҳои фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар канали Саудо ТВ дар числаи 8 декабр бача азиз. خب ده 12 دونه خانه و کوارتیر است که نوارتون میکنیم. بعداً برای قبولی رکلام خانه، زمین، ماشین، کوارتیر، اپارات، تکنیکا و کمپانیا، آفیس چیزی باشه در واتساپ میتونین مراجعه بکنین. در یوتیوب، تیک توک، اینستاگرام و تلگرام دیگر سایت ها رکلام کده فروشتن میگذاریم بچه عزیز. با خاطر پیشرفت کانال ساودو تیوی در ویدیو لایک کنین، در کانال подписаться کنین. از کجا چیزی در کارای در کامنتار نویسین. навора шурӯъ мекунем. дӯстон, телеграм канали Саудо ТВ силкаш дар комментария мондагиаи биненда. бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, замину, мошинои арзон дар инҷа мегузорем. мақбул боша гузарен тамошо кунед анҷа. силкаш дар таги комментария. нафарое ки дар Москваский област кор мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, борҳои ҷамъ карда дорен, ба шумо ширкати грузоперевозки акаи Нозима тавсиятон метавонем ки тӯли якчанд солаи оиди ҳамин система кор мекунад, фаъолият мекунад. аз думи канали Саудо ТВ ба дили пир ба ширкати акаи Нозим занг бизанед, борҳотона равон кунед. агар борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, ба мошинашон омада худшон бортона мегиранд. соқ саломат, прямо Тоҷикистон. пашти ҳар ҳафтаина бор мебаранд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Кулов, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Қурғонтепа, Муъминобод, Восеъ Ҳамадонӣ, шаҳри Туз, Темурмалик, Калхозобод, Уяли, Хурусон, Фахрободу, Қубодиёну, Гаравти, Ҷиликӯ. хулоса ба ҳамин тарафҳо бор мебаранд. фақат аз думи канали Саудо ТВ ба дили пир бе ягон мушкилӣ муроҷиат кунед. худо хоҳад бортона бурда мерасонад бошад. дӯстон, мегзарем ба якумин квартираи фурӯшӣ равонкардагӣ. дар мо квартира равон кардан ки дар шаҳри Турсунзода дар Саркор-Сити қарор дорад. доми мо дӯстон аслан 5 этажаҳай хона бошад, дар дуюм этаж қарор дорад. хона ҳамин ҳолат, дар ҳолати коробка. мега ки духонагаи 54 квадратаи 220 000 ҳозираша нарх мондем, бо муомила мекунем. агар ки аз думи канали Саудо ТВ занг зананд. рақамҳои дастӣ, рақамҳои ватсап рӯи экрани шумо. метавонед аз думи канали мо салом расонед. мактабаш 200 метр дурай, масҷидшам наздикай. хулоса ҷош дӯстон ҷои ободай. ҳамин тарафҳои Саркор-Сити беҳад ҳамин территория ободай. хулоса ки ака қатӣ занг зад чахчах кунед. 220 000 54 квадрат метр. дӯстони азиз, мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшӣ равонкардагӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ астае ки дар шаҳри Душанбе дар Зарафшон Испечакда қарор дорад. доми 5 ошёна, хона дар дуюм ошёна, сехонага масоҳати 53 квадрат метр. ремонтош просто дараҷаи олӣ, қонуну қоидааш қатӣ ремонт кардагай. нарх неки нархи соз 750 000 сомонӣ, 53 метри квадратӣ муомила дорад. фақат дар ватсапшон занг зада маслиҳат карда бигиринш. хона мега ҳамаи шароитора дорад. дар наздикиш мактаб, магазин, балнеса, масҷид ҳастай. ҳуҷҷатҳо боша сатфоиза кардагӣ, сехонага кардагӣ, 53 квадрата, сехонаш кардан дар дуюм ошёна 750 000 сомон. боз ҳаводои соз дорад дӯстон. дӯстон, мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон. квартираи фурӯшӣ астае ки якхонага квартира дар якум этаж, масоҳати 36 квадрат. кӯчаи Исмоили Сомонӣ, шаҳри Кулобда қарор дорад бача азиз. 225 000 сум нархаш. якхонага квартира дар якум этаж бо ремонти замонавӣ дар наздикии масҷиди Ҳоҷи Мирзо. доми мо мега 6 этажаҳай хона бошад, дар якум этаж қарор дорад. масоҳати 36 квадрат 225 000 сомонӣ.
дӯстон, мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшимон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки якҳуҷрага квартира дар соколни этаж ки масоҳати 39 метри квадратӣ дар 32 микрорайон 32 маҳаллаи шаҳри Хуҷанда қарор дорад. 39 квадрат дар этажи соколни подвалда қарор дорад. 225,000 сомон нарх дорад, бардор азиз. як хонага бо ремонти нав замонавӣ дар соколни этаж маҳаллаи 32 назди кафе да қарор дорад, бардор азиз. хуб, наздикии парк, остановка, мактаб, садик, магазин ҳама чи ҳастае. лаби роҳи калонда қарор дорад. срочна 39 квадрат 225,000 сом. занг зада дӯстон муомила кунед. имконияти лайкгонӣ бошад, дар видео лайк монед, дар канал подписатсия кунед. мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. дӯстон, боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳолати коробка савдо мешавад. духонага квартира дар 7 этаж ки масоҳати 50 метри квадратира ташкил метиҳад. дар ноҳияи рӯдакӣ рӯбарӯи бозори Сафина қарор дорад. духонагаи фурӯшӣ дар маркази ноҳияи рӯдакӣ об свети доимӣ дорад. канализатсияи шаҳрӣ дорад. иҷозати ремонт дорад. фавран фурӯхта мешавад. ҳолати коробка 245,000 сомонӣ боз муомила карда мешавад. ҳамин хона дӯстон ба ҳамин нарх арзанда ҳаст ё ин ки нест? баъдан нафаре ки моро тамошо мекунед, хушо ба ҳолтон. дар рафти тамошои навор агар имкон боша лайк монед, подписатсия кардем барои худтон дӯстон азиз. баъдан аз куҷо хона замин дар кор дар таги комментария нависен. Саудо ТВ ба назар мегирад. вақте ки нависен, одамое ки доранд ку равон мекунанд, мо рекламаш мекунем. дӯстон, мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. масоҳати 10 сотих дорои 3 ҳуҷра хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ноҳияи Данғара ҷамоати Лолазор 245,000 нарх. Данғарада ҷамоати Лолазор деҳаи Дурахшон 1. мактаб 600 метр дурай. масҷид наздикай. бунгоҳи тиббӣ наздикай. сехонага ҳастай. баня калидор дора. хонаҳо 5 ба 3 2 таш. хуб, 1 таш 7 ба 3. ҳуҷҷатҳо садфоиза 245,000 сум нарх. адрес ноҳияи Данғара ҷамоати Лолазор деҳаи Дурахшони 1. ина дӯстон, нафаре ки аз ноҳияи Данғара аз ҷои обод хонаи назди ҳавлигӣ масоҳати калон хоҳиш карден хостен, ина акақати муомила кунед, мавқул боша бигирен. инами хона савдо мешавад. дӯстон, мегзарем ба ҳафтумин хонаи назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастае ки дорои 3 сотих ва 5 ҳуҷра, сурхтепаи боло, шаҳри Ваҳдат 335,000 нарх. ватсапшон рӯи экрани шумо. хонаи фурӯшӣ, ҳуҷҷатҳо садфоиза, 3 ҳуҷрага, хона бо хишти пухта. хуб, дарони хона мега отопление, свет дора. ҳаммом ва кухни дар дарони хона қарор дора. меҳмонхона дараш аз берун алоҳида ҳастай. хуб, 2 подвал ва ҳоҷатхона. проект 2 этажа. мансард 1-2 хонаи дига ҳастай када мешавад. ҳозираша 5 ҳуҷрага 3 сотиха савдо мешавад 335,000 сомонӣ. занг зад чахчах мешавад. дӯстон, мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшимон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 2 ҳуҷрага квартира дар 1 этаж масоҳати 45 квадрата ташкил метавад. ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе. хонаҳо падабои кардагӣ тайёракай 295,000 сомон нархаш. 45 квадрат 295,000 сомонӣ. рақамҳои ахираш 44 дастӣ. занг зада дӯстон маслиҳат карда бигиред. дӯстон, хонаҳо чӣ хелай навору маъқул шида нашуд. аз куҷо хона замин квартира дар корай дар таги комментария нависонда монед. худо хоҳад равон мекунанд, мо навор карда пешниҳодтон мекунем. дар видео лайк монед, дар канал подписатсия кунед. хонаҳотона имкон боша видео навор карда кунед.
ёки суратҳои тоза адресора пурра нависондаро кунен. Саудо ТВ рекламаш мекунад дар YouTube, TikTok, Instagram, Telegram, Somonteje, Одноклассники ва дигар сайтҳода поделиться ва сторис мешавад. Бачаҳо ҳаракат карда саудо карда метавонем. дӯстон, мегзарем ба нуҳумин квартираи фурӯшимон. боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира ки масоати 31 метри квадратӣ дар 4 этаж шаҳри Хуҷанд 33 микрорайонда қарор дора. 268 000 сомон нарх дора. 268 031 квадрат бача азиз. барои фурӯш бо мебел ва асбобу анҷом, ду хона истиқоматӣ, манзараи зебо. хуб ремонтош бад нест, фасонхӯр замонавӣ, наздикии бозори хӯрока, мактаб, боғчаҳо, мағозаҳо, сартарошхонаҳо, истгоҳҳо барои нақлиёт. хулоса ҳамиё ҳаста мега. адрес шаҳри Хуҷанд 33 маҳалла 268 031 квадрат, якхонага дар 4 этаж. занг зад чахчах кунем бачаҳо. дӯстон, мегзарем ба даҳумин хонаи назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки дорои ду ҳуҷра, масоати 4 сотих замин дар ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулбуттаи шаҳри Душанбеда қарор дорад. 285 000 сомон нарх дорад бародар азиз. 285 000. духонага дар ҳолати хуб қарор дорад. 3.5-4 сотих замин, харидори конкретно занг занен, муомила дорад, камтар савдо мешавад. ҳозираша 285 000 муомилаи соз карда мешавад. дар WhatsApp ахири 6500 аз номи Саудо ТВ муроҷиат карда метавонем бача азиз. дӯстон, мегзарем ба 11-умин хонаи назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ ҳастае ки 1 сотих замин дора ва 2 ҳуҷра дора. дар ҳаёти нав шаҳри Душанбе 360 000 арзиш дора. 0.5 сотих замин будааста иҷошифка кардан. 0.5 сотих замин, як хонага, ду хонага. хуб масоатш боша 43 квадратни метр. ремонтш хай дидесен кардагӣ фасон, ду ҳуҷра, ҳоҷатхона дорад, хуб вана дора. ремонтш хай хушрояк замонавӣ кардагӣ, назди ёвар ҳаёти навда қарор дора. 360 000 сум нарх дора. 0.5 сотих бача азиз, масоат, ду хонага. занг зада аз номи канали мо салом расонед. чизе ки равон мекунам бача ҳамин хел мехонем. чизе ки роҳӣ мекунем хушрӯ карда навор мекунем, пешниҳоди мардум мекунем. ва дӯстон, мегзарем ба 12-умин квартираи фурӯшӣ. дӯстон, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки се ҳуҷрага квартира дар 1 этаж ки масоати 65 квадрата ташкил метиҳад. дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ, шаҳри Душанбе қарор дорад. 570 000 сомон арзиш дорад бача азиз. не ки срочная бадай 65 квадрат бо ремонти замонавӣ. 570 000 ҳам нархи кам нест. не ки хона ҳам дар территорияи зур қарор дорад азиз. дар WhatsApp ахириш 2004 аз номи канали мо занг занен. хуб фурӯшӣ адрес 46 микрорайон назди коллеҷи тиббӣ обороти Ленинград қарор дорад азиз. ремонт хай дараҷаи олӣ кардагӣ савдо мешавад. 570 000 муомилаи соз мешавад. аз номи канали мо занг зад чахчах кунем бачаҳо. дӯстон, мегзарем ба 13-умин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки ду ҳуҷрага квартира дар 3 этаж, масоатш 41 квадрата ташкил метиҳад. дар ноҳияи Сино, маҳаллаи Пахтакор, шаҳри Душанбе, 420 000 41 метри квадратӣ фурӯхта мешавад. райони Сино, маҳаллаи Пахтакор, адрес шаҳри Душанбеда қарор дорад азиз. ҳар ремонтошам бад нест, фасонхӯр замонавӣ кардагӣ. документ ҳастае, техпаспорт дора. комната дута, масоат 41 квадрат, этаж дар 3 этаж хонага.
муомилаи соз дорад. 420. дӯстони нӯзан авори мо ҷамъбаст. чизе ки ёфтем, роӣ кардем, хоҳиш кардем, ҳамаша ҳаракат кардан авор кардам. дар шумо комментарий ажрат мекунем, ватсап ажрат мекунем. роӣ кунем чизе ки дорем дар ватсап мо реклама кардан фурӯша мегузорем. видео маъқул шидоне ҳатман комментарий кунен, чандум лайк казарен, то охир тамошо карден ё накарден ҳатман коммент кунед.